ассалому алайкум мардон ва харони гиромӣ, хуб ҳастед иншоаллоҳ. аллоҳ ҳифзтон кунад. мардон ва харони гиромӣ, чӣ хеле ки ваъда дода будем дар масъалаи маргу мурда. мардон ва харони гиромӣ, аз ҳар як шумо хоҳиш мекунам лайк, комментария ва ҳамин навро ба дигарон равон кунед, то ки дигарон низ бохабар шаванд. мардон ва харони гиромӣ, ҳамин рӯз расид. ваъда додем ки навор мекунем, дар навор ягон номери телефон мегузорем ва онҳое ки дар ҳудуди Русия ҳастанд, маргу мурда мешаванд, муроҷиат кунанд. аввалан дуо мекунем ки ҳеҷ каса ба ин мусибат гирифтор накунад. дуо мекунем ки аллоҳ субҳанаҳу ва таоло ҳар як мардуме ки дар ҳудуди Русия ҳастанд, муҳоҷир ҳастанд, дар кадом кишваре набошад, нигаҳбоншон бошад. мабодо ҳамин мусибат болои саршон омад, номерои телефона мегузорем, муроҷиат кунанд ва иншааллоҳ ки збор шуда дар якҷоягӣ кӯмак мекунем. мардон ва харони гиромӣ, 300 000 не, 400 000 не, 1 миллион не, ҳамун миқдори муайяне ки лозим мешавад, яъне 70 000 боша, агар 90 000 кушода мешавад, агар 100 000 боша, 120 000 кушода мешавад збор, барое ки мо наметавонем 500 000, 600 000, 1 миллион хале чизо ҷамъ кунем, чунки бисёри мардуми муҳоҷир ҳамун маргу мурдаро мебинанд, субҳаналлоҳ, бениҳоят раҳмдил ҳастанд ки 500 рубл, 1000 рубл, 10 000, 3000 ҳамин хале чизо мепартованд ва мо кӯшиш мекунем ки ҳамин чиза як миқдори муайян қатъи чӣ кунем, збор букшоем иншааллоҳ. ва картҳои худшон мешаванд, як картаи муайян, ва вақте ки збор баста шуд, збор ки маҳкам шуд, хоҳиш карда мешавад ки карташона заблокировать кунанд, яъне онҳое ки муроҷиат мекунед, ҳамин пунктҳое ки мо мегем иҷро карда шаванд ба хотири Аллоҳ, яъне збор кушода мешавад, дар збор картаи худшон гузошта мешавад ва ҳамун инсоне ки муроҷиат мекунад шахси наздики ҳамун маит бошад ва свидетельство аз смертишон пешниҳод карда шавад ва баъдан вақте ки збора ки баста кардем, карташон заблокировать карда шавад. ба хотири Аллоҳ аз як шумо хоҳиш мекунам, ҳамин пунктҳое ки ҳастанд, ҳаминора риоя карда шаванд. аллоҳ нигаҳбон тамоша дуо кунед дар ҳаққи ҳар як бародар ва хоҳаре ки дар муҳоҷират ҳастанд. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. номерои телефона мемонам, муроҷиат кунед. азиз, салому алайкум. авиакасса проспект Мир, чӣ хеле ки шумо дар сомонаҳои Таҷ Муслим тамошо мекунед, Инстаграм, Ютубда. ман ҳамин бародари мо аст, Шодиёр. Салому алайкум. зангҳо чӣ хеле аст? муроҷиатҳои мардум бисёр аст, кам аст? мардум аз чӣ шикоят мекунанд? шикоят аз кассаҳое ки бисёртар онлайн мефурӯшанд, баъд онҳо чор мекунанд мардума. яъне ки нархҳоро 4-5 ҳазор ман шикоят аст. 4-5 рубл арзон мегӯянд, мардум саросима шуда мегиранд, баъд билетҳои аэропорт ба нест датаи ваз намеша, вазра надорад. намеқадар коррозӣ бисёр шикоят шуда истояд. шикоят ҳамино ҳастанд. аз дигар авиакассо таърифҳо ҳам ҳастанд ки то шумо арзонтар нисбати дигар ҷо? бале, хай худоро шукр, таърифҳо бисёранд, бо боварӣ, ҳама даволни, ҳама розӣ, ҳама даволни. хай худо нигаҳбон дӯстои азиз. ман ҳамин бод кассаи проспект Мир.